бахшиши зиёд барои примоимон аз вай шуд камтар ҷазир шуд интернетмон камтарак подводит кардестак и прямой эфираи ҷа мақсад гуфти ами алиҷон ки любой хатогӣ шава ира ранги монтаж намеша брида партофта так шуморо камтарак фаҳмем якум эфир монай и камбуҷора иншоалло эфирҳои оянда мисоли шуд ислом мекунем ҳами очирати ами алиҷон да хаям хеле кам проблема бошидай мақсад як саволи дига ами челленстоби ки ёзи кадестем ку гримет кадестем пиштем челленстоб проблема янушида буд бода чида дар челленстоб проблема мо дар челленстоб набуд проблемаи мо фақат амо антошка буд ки ноболиғ буд барои ҳамин мо дар проблема шидагия леки нашод челленстоб ягон гап хабар шидагӣ ҳам нест чунки ки фақат барои ноболиғ будани антошка яъне ки дар челленстоб проблема мо дар челленстоб набуд не дальше больше васиён потом ҳама нормально ҳо рафта тоозира рафта сайнамо ба наздики як суруди нав мебурем бо қати клипаш қати сабрина агар фурата я 4 мисаша бихонам майли мо бо хурсанд бошем аз бестак аниқ бихонам обязательно овозитро бифаҳмем гӯш мекунӣ чӣ банем бема ихикнам мана набинӣ тра набинӣ изоя каши мема изоя просто набинам тада ты худи ранги араши медонӣ не ранги араши бара фабиҳамидони ами админ мо постоянно мефаҳмем Sabrina stop челленҷай ту намедонӣ чӣ гапай дар иҷа барномаи мавту теҷай дар дуруни мошини караванай ана мошини караван як ҳамкурси ма муҳаммадай номаш амо ҳамкори хеле буда тай беғарзи ҳамин корое ки отдельно мақсад челленҷ мекунем мисол сёёмкои кино да иштирок ки бо корам мекарде ака мегам ба як мард чил ҳунар камай ман чуба кор мекунам ман ай пишти ӯ корам бо мефахрам чӣ корай дар ҷоя як бародаро да як информатсия бародаро бигем ки ҳамаш қариб медонанд ма чойфурӯшам машоалло беҳтарин 1941 админ ягон саволои дига бошад савол тен аня таня нависонаи кучкар чанд фарзанд дорад шукронаи худо соҳиби як фарзанд аня таня бисёр савол доста аниқ миёя куба вазмин меғалта аниқ шинос ва админ бо савол бошам арама аня таня нависонаги овозотун дуборӣ омадиста барое ки чизе гирён наёзем инҷо не муҳаммадӣ тавил дара нависад бира гумша кучка ака и хелада и мумкин ки хича гуфтесай барое ки иҷода фақат ҷои шери нароа метавонӣ ки хита ҷо таҳлиш кунӣ резка рушни какаш задни ход наргиз нурова нависона ки не охиёзи гуфт ку 26/01/1990 не савол набуд ягон савол як саволи дига нурка ёров нависа кучкар чӣ маъно дорад кучкар дар гугл бизан ёки алисара бипурс ки кучкар чо обозначает чӣ мегӯяд означает бугӯ вақти чош намега переводится кучкар имя кучкар аниқа бугӯ тамом братанҷо бас раза мада бинависам инҷода хатит бо гап бизан админ ягон савол дига аст так админ савол надорад масъалаи кино ба наздикӣ гуфтӣ клип кардестем хати сабринау бо чӣ киное кардестем ба фикрам гуфтӣ чӣ кино кинои тарбиявӣ яъне ки 15 минута 20 минута 10 минута 1 минута 1 минутарам ҳаста кино эй 1 минута мегӯям 1 соата ки наста шодравонович салом созӣ ака кучка салом алейкум ака шодравонович худованд нигаҳбонат боша зинда бошед ҳама беҳтарин админ савол дорад наврӯзҷон тҷк наста салом кучкар бетмен антошка кани ва алейкум салом наврӯзҷон антошка дар хона шуна мақсад ки фақат шанбе якшанбе пеши мо мебиёя боҷам муҳаммади тавилдара нависондаи кучкар санъата намефаҳмӣ бо санъатчиҳо маънӣ надорад охир ранги худтай братанҷон ранги худтай я савол ай тарафи метавонем ки ҳамора дар чорни бимонем и кадоме аста ки ҳаму одамои не и одамое ки
мақсад ки негатив ай пушти ҳамо гуфтум коз навояд чахша кардем амура метавонем ки дар чор димоне ӯ оли то охири барномаро дар асабора вайрон мекунад. админ саволои вай нахон ягон саволои нормали хон Аня Таня наистай номи айрусти че кучкар Алиҷон н вай Алиҷон я савол дига ма ҳами як баъзе сиёмкотон да иштирок кардам мақсад дидам чихе азоб мекашен чихе меҳнат мекунен амира дар ки буго хӯна тавилдара ӯ тавилдараита агар мефаҳмед савол ҳам барои як саҳнаро кардан чанд хел азоба ё фикр мекунанд ки ханда мара ҳами саҳнаҳо бахшиш ҳами саҳнаҳо пешакӣ тайёр мекунем ки ҳамҷа импровизатсия мекунем баъзеҳош ҳаста ки мо пешакӣ дар варақ менависем баъзе саҳнаҳое ҳаста ки импровизатсия мешавад дар ҷош мо барое ки ман қатъи шумо сиёмкор да будам саҳнаотонро гирифтем беҳтарин биромадан баробар дар калатон идеё биромада рафт ман истодам фикр кардам гуфтам обычно одамо сценарий мекунам тайёрӣ мебинам меран сиёмка мекунам наким чизе ки айкала биробариса бо ҳамон чизое ки неожиданӣ мешавад бо ҳамон чизотон бисёр просмотр бо ҳамон чизе ки ҷош дамо мекунем Неҷа Неъматулло Сайдамир онаесоне кучкар я прикол дори имконият бошад дар эфир сартам яқа бику духтари хола мегӯй банда зебуд метая ассалом алайкум духтараки хола ина мо омадем зинда боши нуруф беҳтарин админ ягон савол дигар аст марамад шумо метавонед ки дар саволои мо ҷавоб битен шумо тӯли чанд сол шид ки мақсад ки мана сартон кал шидай ман вақти ба фикрам ки сеюм курсим беҳтарин хуш омадем ба барномаи мо яъне ки прямой эфир ташаккури зиёд ки мо мемони худа чидем дидам ки хаб кади барои ҷона хаб кuni ку сразу ҷои видушия мегирад сайраи любо ҷуда шустра дидам ки хаб кади сразу савол додум мақсад я савол дига ай тарафи мухлисон гӯш мекунем админ маламат Парвиз Қурбонов ноисоне салом акай кучкар сози мушкили зиндагиро меброрен беҳтарин бародари азиз мушкили зиндагӣ насиб боша рӯзҳои наздик қисми 15 меброя ва тамошо кунед дар канали Ҷумаев ТВ ба хиёлам охирон серияш мешавад не 15-16 мешавад 15-16 мешавад ба ҳами анҷом меёвад филм баъд бо мебинанд ки ягон спонсор пайдо шава ҳатман бо ба навор мегирам ба хиёлама ин би камерат мада маъқул шуда синема то дай монда ин камерам якум киное ки сиёмка карда будем ку ҳамун кучкар бетмон ина кинои гурезаҳо ай пишти камера чанд касоро қариб бара маҳкам кунам барое ки ӯ вақтҳои хеле камера набуд як касаисе Ваҳоб Иброҳимов акай мара ҳамавақт сарбаланд боша акай мара ҳамавақт саломат боша ҳамин саломи мара расм боша ай метро салариво саломат боша акай Ваҳобҷон худованд нигаҳбонот боша саломи шумо қабул беҳтарин админ ягон савол дига набоша мо суҳбат надовом тем мушкили зиндагӣ кай меброяд назар тиҷӣ рӯзҳои наздик мушкили зиндагӣ сериёи буд шавиш омадагиай 15-16 ба наздикӣ меброя иншалло баъд айвай бо проектҳои нав ба нав канали Ҷумаев ТВ сар додестай саҳна кино иншалло бо кинои серёзни айпеш кинои нав кардестем мо худат набудӣ не ки мо бисёр мехостем ки ҳам кино да бошӣ кинои вай хай шумо як касоеро файрод кардагӣ будем дигар дар ӯ кино бахшиши зиёд ки нависонда Ҷалолиддин Нозимзода гап нест брат худованд ҳамин хел ҷавонора зиёд гардона рӯи зиндагиро ёфти маладес акай кучкар анай бародар точно одамо мефаҳмидай ҳазор раҳмат бародари азиз барои суханои некат ҳар як бандара аллоҳи меҳрубон фақат дар ҳамин пешониш нависагия ки ай чӣ ҳисоб бояд зиндагиша пеш бибара ва ай чӣ ҳисоб бояд худша бихрона бипӯшона ташаккури зиёд акаҷон барои суханот Неъматулло Сайдамир онавистай гап нест кучкар беҳтарин сағира дар ҳаёт хоксор муваффақият мехоҳем ташаккури зиёд мухлисот хеле меган ку бо сағира баҳс накун чунки сағира аня таня кучкар дар киҷо прическата мекунад прическаи мара дар барбершопи Нуриддин яъне ки дар тарафҳои южния агар касе ки ина прическа кунад марамат тарафҳои южнида
ами южди бран нури бар бер бигу нишон мета. جان Так, ҳаст ягон саволи дигар? таҷикистон ба пеш неса барои чӣ қадр мугам мо шарик шидим я? Шарик ёки пуфак? Ба фикрам пуфак шидем буд. Не, рафиқ яъне ки. Бо ҳамроҳӣ мугам бо хай як мурури замоне ки мақсад ки бояд мо якдигара то кая мо хафа бояд якдигар бошем. Иам бо ҳамин ҳаҷати мусулмоншам туғри нест як каса ки нагирифт. Нега ки шумо шинос кард? мора чихе шинос кард? Ки шиносон гали табақ? Мақсад ҳами нав ёке ки пеш? нав мора ҳеҷ кас шинос накарда. мо мақсад ки дар хона шитагӣ будем. мо дар хона шитагӣ будем бо ҳамроҳи Сабрина, Антошка 18 доштем. баъд пеши Антошка гуфтем сета шашлик овардагӣ будем. ака гуфтем як чай ки Антошка гуфтем ҳаққи ӯро мехӯрем ки омадан хӯрданшон. яъне ки мугам бо омад хӯрд. муҳаммади тавлидаран расонда кӯчкар худованд ба қуллаҳои баланди саҳна бирасонад. алиҷон ҳамавақт саҳнаҳои нав ролӣ муҳаммад тавилдара нав ба ақл шидаган ака нав ака суханои нав нависисе ёки аққурат кардага шумо чапа нахондисе. не иҷа админ чӣ саволи ҳастай прямой даем ман чатда чӣ саволи ҳастай ҳавай савола дурӯғ нахон. ҳаму гапша бина ҳаму чизе гуфтага ки аққурат кардагӣ боша мақсад ки аққурат карда боша. ман ини хе мегумдам мақсад бародарои азиз ҳар касе ки аққурат мекуна ма бояд як гапи фирмини дорам ки марам тра ҳам ту аққора неста. каронпрон айстодан ки ака салом алайкум сози хуби акаи кӯчкар ма як барномаи савол ҷавоб дорем шуморо даъват карданем чӣ хел шуморо биёвем суроғаи шумо дар куҷоай? суроғаи мо оз дар ҳамин шаҳри душанбе дар хонаи яъне ки пеши хона мондаем. насиб боша пеши хона мондаем марҳамат метавонем ки биёем. админ 1-2 минут меҳмон аккаунтар асабо шуром шуд. асабои кира ором ки ман тӯз ҳаму вай кадасти ам бужер завади честа гӯш ки кӯчкар алиҷон як саволи дигар ман ҳамин бисёр суратотам мебинам даже ҳамин рӯзам ба ҳамин логотипи гарила омадагӣ ягон тағата ягон чӣ гапаи ҳама чизо ҳамин гарила ҳамин хушро тофтеста яка тофтестай ин гарила тағаи ман нестай мақсад ки гарила яке аз нӯшокаҳои энергия мегӯяд чи энергетикӣ мешавад яъне ки ай хоб бошид мезаниш ай хоб бедор яъне ки дар сари рӯл бошид мезаниш хушёр беёрай то хоната яъне ки сарпарасти гурӯҳи мо ширкати гарила мақсад аз тарафи гарила бисёр дастгирӣ мақсад ягон чӣ ҳастай шумода ки ҳастай барое ки ҳами мо ҳар як филм мекунем ҳар як саҳна мекунем мақсад ҳар як расход дора мақсад ҳар як расходҳои ҳамин филмҳои мора ва ё ба дӯш гирифтагиам админ даёд бигӣ гарила рафтан дар кора фаҳмидӣ. так админ марҳамат ягон саволи дигар боша? муҳаммади тавилдаран кӯчкар ман мегум як клипи ма дар иштирок намекунем. ана митуда намекунам неки братанҷон ту барое ки ай саҳара мора аққурат кардиси братан хали бояд накунӣ ту ман уже фаҳмидам ки ҳамин ҳунарманда мегӯяд бахилӣ мекунанд ин гап ростай барое ки ту бахилӣ кардаси неки ту агар амири аввал мегуфтӣ ки кӯчкарҷон мақсад ту дар клипи ман иштирок ку ман ба ҷону дил дар клипи ту иштирок мекардам баъде ки ту ин қадар гапҳо гуфтӣ ба ҷону дил бозӣ намекунам ака хо сахтат бираса хо сахтат нараса фаҳна дура бо гулдаста шарипова нависондай салом ба шаҳри ғарбӣ аз номи бобоҷон назаров ба худо гап нест ҳамаи санъатчиётна тамошо мекунам. бародарам бобоҷон ташаккури зиёд барои тамошо куниётон ва қадр куниётон ҳазор раҳмат. беҳтарин ягон саволи дигар боша марҳамат админ. неъматулло саидамиров неста кӯчкар матра ай давраи дар кохи ҷоми якумор қатӣ фахриддини қайтарма секас буден аз ҳамон вақт мешиносум ба пеш. зинда боши акаҷон яъне ки дидӣ солҳои пеш мо дар гурӯҳи қайтарма будем бо ҳамроҳи фахриддини арабшо яъне ки амар акбар антони будем дар ҳамонҷо ман амар будам яъне ки ин суруд хеле амар акбар антони ризқи моро расонди ву расони амар акбар антони дидӣ ҳаму бародарам ҳоли ҳам ҳаста ки ҳамун вақт шуморо ҳоли мешинохтем то ҳозирам мешиносам ҳазор раҳмат зинда бошем ӯ вақт ба хиёл дигар хел будам куло будам
بعد یا سوال دیگه امی مقصد کدام با چی talent داری؟ مقصد این آوازی اکتیوری talent داری؟ مقصد حافظی در یگان هنر مثال هنر است در یگان مثال یا که یگان اسبابی موزیکاندی تیم تا خونده میتونی؟ نه ما اکو نوختا نمیتونم مقصد که خونده میتونم. خونده میتونی؟ یگان سرود در باره مادر بهترین برای که برای مادر اینا من نوکاک نس مادر ما قریب یک 30 روز بود در بیمارخانه بود خداوند عمرشون دراز کنه خداوند شفاشون بده اینا ساق سلامت ای بیمارخانه بروردیم شه همین روز با همراهی اکای معروف جون خداوند اکای معروف 130 ساله بکنه که ای همو وقتش قدیم بود در ولوم یعنی که دستگیری ما بود هزار رحمت اکای معروف جون زنده باشی یک سرودی مادر بهری مادر رو میخونم یادارم مادری غمخوارا مادری غمخوار و خوش گفتارا هر کی باشد صاحبی عقل و تمیز مادرش را دائما دارد عزیز هر کی باشد صاحبی عقل و تمیز مادرش را دائما دارد عزیز مادرم وقتی که بودم من جوان ناگهان بیمار شد و رفت از جهان مادری دیگر مرا فرزند بخواند وای سوزشی قلبی مرا پیوند بخوان. دوستان عزیز مادرای مهربان چقدر میتونه قدر بکنین هزار امان چند کس نرسونده که اکای کوچکر یکم انکدوت یکم پریکول که یا پریکول کنم یا انکدوت بگم خیلی یک بچه ها کمی داره رفته سای بعد امی یک بوده که دیگه دستش همین خیلی دکاسا رفته سای چخ کده رفته سای که دکاس در او پرای سودگیان وقتی ابلاوا چخیلی که ابلاوا رو میدونین وقتی ابلاوای بعد دکاس میگه که یک از دیگه نرسیده سای که پلان بوچوا میبینه که اون بچه قطعی هم بوده دکاسا اومده استیان میدان میگه اینا یا تیوفتیم میدان هر دوا اینا میریم خیلی کسی که ابلاوا گریختگی میدونه اینا میریم میواردن اینگو در اصل میشه با میگه که بچه شما که میگه ما ابلاوی میگه ترا کاروچ میبره خدمت میگه یا کبست رو شما یا چیرا بفهمیم با ما رو بقاپه میگه چی گپای با میگه که ما یا کپیسر رو میگه با چخه یا کپیسر تو چخه دکازات میکنی میگه اینا ما قوغاش دارو میگه قوغاش میبرون نشون میده او همون ابلاوچی که خیلی نگاهش میکنه میگه که ای روح کی تو سفید میگه اوی میگه سپرافکای جای استقامت ایکو یا اکا بخدو من نمیدونم میگه ایرا اکا میگه مرا توغری کرده بود اینا دودارم شویده یا سه کس بود یعنی میگم یک کپیزه زنده باشه زنده باشه چرا نخندیدی تو؟ درنکی میخندید ما بسیار وقت درنکی بیا ایتری کنیم من دمت رو نبینم گوش که علی جان این انکدوت یگون فیلمی تریوک یگون مقصد دخترک خواه گفتم انا می مقصد که برای ما یک چی شیدگی بسیاریو مرا ایروی همی یعنی که سخن میگن کو یعنی که فیلمینی سخن انا میشیدگی یعنی که السلام علیکم دخترک خواه اینا ما اومدیم خیلی همون پادپیسچی که سوال داد و میخواست که شما انکدوت یا چیزا بگین کردیم بعد از سوال دیگه هم یگان باشدگی که در روی یگان مخلص مثال یگان آدمی که مثال امی بالش کیخته بیایم بسیار غم بود که امی غم تا که پسیخ شویده بیا صورت گیریم نپره یگان چم خیلی یگان سیتواسیون از زندگی خود نخود ممکن خیلی یگان باشیدگی نیست همانش یگان غم نمیتونه مرا یگان کسی خیلی چی نمیکنه امی هر کسی که صورت میخواست یک تا صورت بگیره میگه ما قطعش راز دو تا صورت میگیریم آخه یکمش خیره میبیاد دیمش خیلی روشن میاد و یکمش او دلیل میکنه کسی راونو بهترین ادمین سوال پهلوان تجه که اکای کوچکر 5 وقت نماز میخونی الحمدلله ماشاءالله بهترین رمضان سعید تجه سلام اکای علی جان سوزه خوبین سلامتون سوزه من مخلص ارشدی شمایم با پیش اکا نامش چی بود؟ نامش رمضانی سعید تجه رمضانی سعید تجه خداوند نگهبانت باشد تشکر زیاد برای دستگیری ادمین یکان سوال دیگه است так سوال ندارم так همین پریموی فیلمو با آخر اومده است مقصد گفتنیم که
ба худат пешравӣ мақсад саломат якум очирад саломатӣ браҷон мо бисёр хурсандем ки таклифит кардем мақсад гуфти рӯсо як гап дорам ку зазвездица кадаги нести як хел стора слишком калон мегира охел нести як таклифи админ монда хести омадӣ мисол иам уважение ҳурматай мо хурсандем будани худ амҷа мақсад на мухлисон бисёр саволошон додан хурсанд шидам мақсад комишда саволоша ҷавоб додӣ якшанбе оянда админ якшанбе оянда якшанбе пага значит пага бо як стораи дига таклиф мешавад яъне пагаи дига пага шанбе барое ки ба хиёли барномаи шумо дурустпас ё серӯзпас мебуроянд дурустпас иншоалло дурустпас прямой эфир мекунем ба ҳама подписчикони ҷимаев маҳрамат дурустпас эфирои мо да бидроен ҳар эфирмон ҳар звезда мебиёд мисол офиз меша иншоалло не хеле ҳаҷвинигор меша бо ягон актёра фарёд мекунем оянда ташаккури мақсад зиёд ба ҳамин кори мо кардастем ягон таманниёт дорем таманниёт чи мо ҳамин гап гуфтанем ки бисёртар ҳамин барномаҳо зиёдтар шавад барое ки ҳамин бинанда бо ҳамроҳӣ яъне ки бо кумир мегана яъне ки бо ҳамун ситорае ки мақсад ки ҳастай яъне ки бо ҳамроҳӣ подписчико чақчақ мекунанд чи хеле ки дидестен инҷа навистестен як хеле менависа ки кучка бра дафша гуфтояташ ина кучка бра дафша гуфт ма ба гапи ӯ бовар кунем ина бовар кунем ки агар инами одам ина ту представи ки як одам ай рӯи ҳамин коруш зиндагиша пеш мебара яъне ки ай рӯи ҳамун нон мехӯра як кас бихеза бага ки бра давша ҳеҷ вақт ма ин кора бас намекунам ҳеҷ вақт даже ки ма ҳамун кори ҳамун гапи ҳамура ку ма парворам надорам барое ки ма ай пишти ҳамин ҳунар ай пишти ҳамин касб ман нон мехӯрам машоалло беҳтарин зинда бошед барои дастгирии шумо як гапи дига бигӯм касе ки бародари азиз ака чой сезонаш рафтесай хунук шидесай илтимос агар касе ки чойхара занг мизанед караван кати касе ки чойхара маҳрамат занг занед касе ки подписка кардинесай подписка кунед рӯзи якшанбе соати 7 бояд звездаи дига иншоалло дар ҳамин студияи мо меша звезда ака мақсад ситора да мақсад одаме ки ҳаҷвинигор мисол ҳамин актёр актриса не ака звезда гуфта маро хеле нишон додеси хайди ҷигама дорад барои як хел не барои мухлисои худат ма ҳеҷ вақт ман звезда ҳисоб намекунам барое ки ман як шахси оддиам машоалло мара дар корвон тамоми ҳамин одамое ки дар корвон мегарданд ку ина мара мебинанд мегӯянд инами кучкара яхеш не кучка нахо чой бикаша мегам бовар кун анаму кучкар маем ки чой мекашем дарам корвон маем машоалло беҳтарин админ ба ҳамин музажда тамом ба шумо азор раҳмати калон барои кортон барои шумо ҳам пешравиё ташаккури зиёд бародари азиз барои ҳамин сарпарасти яъне ки ҳамин барномаи прямой эфир ҳазор раҳмат мегӯм ки моро таклиф карданд ва моро қатъи подписчикҳо рӯбарӯ карданд ва ба саволҳои подписчикҳо мо ҷавоб гардондем худованд ҳар якояки шуморо нигаҳбон боша бародарое ки дар ғарибиянд модарое ки дар ғарибиянд аллоҳ ёру мададгори ҳар якояки